ҳамин чизро бо ройгон бо кӯмак мекунем, соз мекунем. Ай шумо як раҳмат код то дигоро бинед. ин ки ин гуна иқдомро ки мо гирифтем бори аввал аст, барои мардум ҳайрон нашавед. Дар ҳақиқат ҳам мо ройгон таъмир карда медиҳем. салому алайкум дӯстони азиз, имрӯз ба мо муроҷиате шуд ки як тафдоне каме вайрон шуда мондааст. ба мо муроҷиат шуд ки ана ҳавая мо таъмир карда диҳем. Видеои мо ҷолиб аст, моро тамошо кунед. дӯстони азиз, агар шумо низ дар мо бепул ройгон ба шумо таъмир карда медиҳем. ин проекти мо то моҳи рамазон калон шуда меравад. ҳар чизро ки намефаҳмед дар зери ҳамин видеоҳо комментарий нависед, ба мо ирсол кунед. Ина розетка 120 волт. Бояд лампочкаш ҳамин чароғакш бояд даргирад. Ина даргирифт. Ина акаҷон ку як бор тафтиш кунед ку масад света ки задем, и бояд тено ҷӯш шава, гарм шава, як бор бинед чӣ қадар гармай гарм нест. гарма беҳтарин. Ина шакли пурраи видеои моро аз YouTube канали мо тамошо кунед.